هتف الشبل، هتف الشبل، هتف الشبل، سأحيا سرمديا. وأمام الظلم، وأمام الظلم، وأمام الظلم إعصارا عتيا. هتف الشبل، هتف الشبل. Уламоҳои бузурги аҳли суннати валҷамоат, шейх Муҳаммад ибн Сирин, имом Даҳҳоқ, имом Молик, раҳмати Аллоҳ бод бар онҳо, ва дигарон гуфтаанд: ба дурустӣ ки ин илм дин аст, пас бингар ки аз кӣ дини худро мегиред. Ҳамду санои бепоён бар Аллоҳе ки ягона аст ва нест ӯро шарике, ва дуруду салом ба хотами анбиё Муҳаммад ибн Абдуллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам, ба олу асҳобашон ва ба тамоми онҳое ки итоат ва пайравӣ намуданд эшонро то рӯзи дин. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Тарҷумаи ҳоли шейх Абу Муҳаммад Маданӣ ҳафизаҳуллоҳ. Шейх Абу Муҳаммад Маданӣ ҳафизаҳуллоҳ ба фазлу миннати Аллоҳ дар хонаводаи мусулмон ва аҳли илму маърифат чашм ба дунё овардааст. Аз унвони хурдӣ ба омӯзиши илми шаръӣ машғул буда, аввалин устоди ӯ падар ва модари бузургвораш буданд, ки ба ӯ аҳкоми вузӯ ва намозро омӯзонданд. Ҳамчунин маънию фазилати калимаи тавҳид ва хондану навиштани хати форсиро таълим доданд. Баъд аз чанд муддате, тақрибан дар синни 10-солагиаш, волидайнаш ӯро ба назди толибилме, ки хатмкунандаи мадрасаи динии Ӯзбекистон буд, фиристонданд, то он ҷо илми шариатро таълим бигирад. Он ҷо дар назди ин устодаш фанҳои зеринро таълим гирифт: тиловати Қуръон, таҷвид, заруриёти динӣ ва масоили фиқҳӣ, мабдаъо қироат иборат аз 4 қисм ва омӯзиши забони арабӣ, қисме аз илми сарф, қисме аз илми наҳв, навиштани хати арабӣ. Шейх Абу Муҳаммад наздик ба 3 соли умрашро дар назди ин устод сарфи таълим намуд. Баъд аз он эшон ӯро ба устоди худ, ки дар шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғди Тоҷикистон буд, роҳнамоӣ кард. Дар ин миён ӯ аз як толибилми дигаре фиқҳи ҳанафиро, одобу ахлоқи шаръӣ ва зебо тиловат намудани Қуръонро омӯхт. Сипас дар он ҷо илми сарф ва наҳвро дар масҷиди шейх Муслиҳиддин таълим гирифтанд. Баъдан ба деҳаи Чоркӯҳи шаҳри Исфара барои ҳифзи Қуръон ва омӯхтани забони арабӣ ба ҳуҷра нишаст. Аз соли 2003 то 2006 дар яке аз мадрасаҳои динии вилояти Суғд таҳсил намуда, дар солҳои охири ин мадраса, яъне соли 2006, ба Ҷумҳурии Эрон ба минтақаи аҳли суннат барои идомаи таҳсил рафта, он ҷо адабиёти форсиро дар муддати тақрибан як сол омӯхт. Таҳсил дар Мадина. Соли 2008 ба фазли карами Аллоҳ ба шаҳри Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам, Мадинаи Мунаввара омада, ҳуҷҷатҳояшро ба донишгоҳи Мадинаи Мунаввара тақдим намуд. То маълум шудани натиҷаи ҳуҷҷатҳояш дар масҷиди Набавӣ муддати 7 моҳ улуми зерро омӯхтааст: ҳифзи Қуръон, таҷвид, ҳифзи ҳадис ба монанди 40 ҳадиси Нававӣ, Умдатулаҳком ва баъзе аз дигар китобчаҳои хурди ҳадис, сираи Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам аз китоби Раҳиқулмахтум, илми наҳв, ҳифзи матнҳои толибилм аз шейх Қосим, имоми масҷиди Набавӣ, омӯзиши ақида аз шейх Иброҳим Руҳайлӣ ва шейх Абдуразоқ, писари шейх Муҳсин Абод ва Суҳаймӣ ва ғайра. Иштирок дар дарсҳои шаҳри ҳадиси шейх Муҳсин Аббад. Баъд аз 7 моҳи таҳсил дар масҷиди Набавӣ ба ҷомеаи донишгоҳи Мадинаи Мунаввара қабул шуда ва дар ин донишгоҳи муборака муддати 1 сол адабиёт ва грамматикаи арабиро омӯхтааст. Дар ҳамин муддат баъд аз намози шом то вақти хуфтан ба фазли Аллоҳ ба дарсҳои шейх Абдулмуҳсин Аббод ва баъди намози хуфтан ба дарсҳои тафсири Абдуллоҳ ибни Муҳаммад Амини Шинтиқӣ иштирок намудааст. Баъди хатми ин бахш ба донишгоҳи шариат дохил шуда, фоидаи бузургеро ноил шудааст, ки Аллоҳро хело сипосгузор аст. Дар 2 соли охир дар Масҷиди Набавӣ китобҳои Саҳеҳи Бухорӣ ва Муслимро ҳифз намудааст ва илми меросро илова аз донишгоҳ дар Масҷиди Набавӣ таълим гирифтааст. Шейхҳое ки устод аз онҳо илм омӯхтааст инҳоянд: дар илми Қуръон Абдуллоҳ ибни Муҳаммад Амини Шинтиқӣ, шейх Суҳайбонӣ тафсири Қуръон, шейх Нақиб тафсири Саъдӣ, тафсири Ибн Касир ва тафсири Шавконӣ дар донишгоҳ. Дар шарҳи илми ҳадис аз шейх Муҳсан Ал-Абад дар муддати 8 сол кутуб ас-ситтаро якро омӯхтааст. Муҳаммад Мухтори Шинтиқӣ шарҳи Муваттаи Ибни Молик ва шарҳи Умдатул-Аҳком. Шейх Абдуллоҳи Фавзон ва Қосим имоми Масҷиди Нававӣ ҳифз ва шарҳи Булуғулмаром бо шарҳи Ибни Усаймин, шейх Абдураззоқ ибни Абдулмуҳсин 40 ҳадиси Нававӣ ва Адабулмуфради имоми Бухорӣ. Давраи илмияи шейх Абдулкарим Ал-Ҳузайр дар илми ҳадис. Шарҳи Сунани Абу Довуд дар назди шейх Ҳодил Мадхалӣ. Дар ҳифзи ҳадис, ҳифзи Арбаин, Умдатул-Аҳком ва Булуғулмаром дар давраҳои имоми Масҷиди Набавӣ шейх Қосим. Ҳифзи Саҳеҳи Бухорӣ ва Саҳеҳи Муслим дар давраҳои илмии шейх Яҳё Абдулазиз Яҳё, дар назди шейх Солим, дар ақида дар назди шейх Ҷарбӯ Иброҳим Руҳайлӣ, шейх Суҳаймӣ, Солеҳ Олӣ шейх ва шейх Абдураззоқ ибни Абдулмуҳсин. Дар давраҳои илмии шейх Солеҳ Фавзон, Абдулазиз Муфтӣ Саудӣ ва шейх Луҳайдан. Илми фиқҳ ва усули фиқҳ шейх Иброҳим Ҳизам фиқҳ, шейх Сулаймон Руҳайлӣ усули фиқҳ, шейх Ҳумодулмуборак усули фиқҳ, шейх Мухтори Шинтиқӣ, Абдуллоҳи Мутлақ, шейх Шисрӣ илми усул, шейх Солеҳ Фавзон дар масоили фиқҳӣ. Кутуб ас-сита, Ҷомеъ ас-Саҳиҳи Бухорӣ, Ҷомеъ ас-Саҳиҳи Имом Муслим, Сунани Абу Довуд, Сунани Термизӣ, Сунан ал-Суғра, Нисоӣ, Сунани Ибни Моҷа. Таҳсил дар Миср. Баъд аз хатми донишгоҳи Мадинаи Мунаввара ба Миср сафар карда, дар он ҷо дараҷаи магистрро дар қисмати шариат ноил шудааст. Тақрибан муддати 1 сол дар назди шейх Мустафо Адавӣ тафсири Қуръон, илми ҳадис ва усули тафсирро низ омӯхтааст. Ин ҳама аз фазлу барокати Аллоҳ буд. Ҳоло шейх Искандар Абу Муҳаммад Маданӣ ҳафизаҳуллоҳ ба даъват дар сомонаҳои иҷтимоӣ машғул аст. Ин буд тарҷумаи ҳоли шейх Искандар Абу Муҳаммад Маданӣ ҳафизаҳуллоҳ. Ва дар охир паёми Абу Муҳаммад Маданиро барои шумо мегузорам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарам ва хоҳари муваҳҳидам, баракаллоҳу фикум. Агар ман сокит бимонам ва ту сокит бимонӣ, пас чӣ касе мехоҳад ки ҷоҳилонро раҳнамоӣ бикунад? Пас ҳамин аст ки замони аҳли ҳақ аз баёни ботил сокиту хомӯш шуданд, аҳли ботил гумон карданд ки онҳо ҳақ ҳастанд. Биёед ҳама якҷоя тавҳидро нусрат бидиҳем ва тавҳидро нашр бикунем, то ки аз ҷумлаи нусратдиҳандагони дини Аллоҳ ва аз ҷумлаи нашркунандагони тавҳид бошем. كيف وليت بنا أمسى قويا.